ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони гиромӣ. дарси 33 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. мо шумо расидем ба ҳарфи ю. ин ҳарф низ дар забони тоҷикӣ вуҷуд дорад, ҳаст ва дар аввали калима бо ҳарфи калон, яъне шакли китобияш ин хел навишта мешавад ва дар байни калима шакли китобияш ба шакли хурд ин хел навишта мешавад ва инҳо дар байни калима ва дар аввали калима яъне шакли навишташ аст, яъне дар дафтар чӣ гуна навишта мешавад. хоб, калимаи аввал юбка, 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 юбка. албатта дар забони русӣ чӣ хеле пеш ҳам гуфта будем, яъне чӣ гуна дар забони тоҷикӣ ва арабӣ ва форсӣ ҳарфҳои б ва д талаффуз мешаванд, дар забони русӣ ин хел нестанд. яъне дар забони арабӣ агар нафаре аз шумо огоҳ бошад, ҳарфҳои агар хато накунам қалқала ном доранд. ҳарфҳои қалқала яъне ҳарфҳои б ва дро пурра талаффуз кардан, мисли б, д, баъд, баъд, д, баъд, сабабун, сабаб, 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 б, б. ва дар забони русӣ юбка намегӯянд, юбка намегӯянд, балки юбка, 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 яъне байни б ва п талаффуз мекунанд, юбка. ва юбка доман, агар калта бошад, чӣ хеле ки дар баъзе миллатҳо истифода мекунанд, юбка яъне домани кӯтоҳ, аммо ин хел ба ин шакл чӣ хеле ки баъзе аз кишварҳои мусулмонашин низ истифода мекунанд. юбка яъне либоси домандор ё доман. хоб, юла, юла, юла як нав бозичаи кӯдакона аст ки номаш ғирғирак, ба забони тоҷикӣ ғирғирак тарҷума шудааст, ғирғирак, юла. ва калимаи охирон ин ҳам бошад юрак, юрак, юрак. хоб, дар ин ҷо ҳарфи аломати зада дар о аст. юрок, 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 юрок як навъи парранда, номаш юрок. чӣ хеле ки дар мо тоҷикон масалан достак, қардостак, гунҷишк, зоғ дигар, яъне ба мисли ҳамун, яъне як нав парранда дар забони русӣ номаш юрок аст. хоб, ин буд дарси 33 ва агар хато накунам, як дарсе дига мемонад аз ҳарфҳои забони русӣ. то дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор.